Закажи такси 24 по короткому номеру 24 24. Ассалому алейкум. Ассалому. Ягон чиз заказ мекунед ми? Албатта. Кани бинем, чӣ чизетон ҳай. Салатотон вай ҳайми? Домашний салат ҳаст, не? Нест аст. Нест аст, не? Не. Каприз чӣ? Нест аст. Нест аст, не? Анҷо моҳитон будаста, моҳӣ ҳаст ме? Не, тамом шуд. Моҳиам нест ме? Нест. Шашликоко. Шашлики гӯсфандӣ ҳайми? Не, тамом шудагӣ. Окорочка чӣ? Нест аст. Ақаллан фарш ҳайми? Не, нест аст. Инҷо худаш чӣ хел кафе, ман нафаҳмидам. Худаш ягон чиз мехӯрдагӣ ҳами инҷанда? Нест аст, бучаҷон. Не, набошад, дафтари чиза пеши ман баоварде. И, хоҳарҷон, хоҳарҷон, истед. Казан кабоб, лӯла кабоб, илик шорбо. Ҳайми, ҳайми? Не, нест аст, шумо нахондед. Нест аст, бучаҷон.